салому алайкум мухлисони ММА ба канали Шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. диққат! барои реклама ва ё ҳамкорӣ дар WhatsApp дар рӯи экран буда нависед. дирӯз расман варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров бо рекорди 13/3 маросими вазкашӣ ва рӯбарӯро бо муваффақият гузаронд. акнун варзишгари тоҷик имрӯз бо варзишгари пуртаҷрибаи рус Азамат рекордаш 10/2 дар турнири ESAP 150 вомехӯрад. приямҳои эфирро метавонед дар сайти ppv.assa-mma.com тамошо кунед. инчунин мо силкаи приямҳои эфири бойро дар телеграм каналамон мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир ба комментария фароманда дар телеграм каналамон подписатсия кунед то тамошои ин муҳорибаро аз даст надиҳед. муҳориба соати 17 ба вақти Москва оғоз мегардад. боварӣ дорем ки дар ин муҳориба варзишгари тоҷик муваффақ шуда хотири мо мухлисонашро шод мегардонад. ба фикри шумо чӣ? кӣ ғолиб хоҳад шуд? фикратонро ҳатман дар комментария нависед. инчунин дар охири видео либосҳои барои шермардони тоҷик пешниҳод мекунем ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бесплатно аст. хайр дӯстон, ин буд видеои навбатии мо аз ҷаҳони ММА. то видеои навбатӣ саломату сарбаланд, комёру комгор бошед. бо шумо будам Давлатмурод Хоҷа Акбарзода. They call me on the beat.